салом алейкум, бо шумо ҳастам хухшинос Ширин Ибронова. мавзӯи имрӯзаи ман дар бораи гражданство Российской Федерации, яъне гирифтани шаҳрвандии Русия, яъне саволҳо зиёд шуданд ва ғайри ин оиди депортатсия, запрет саволҳо зиёд шуданд ва оиди фарзандони ноболиғ берун аз Русия, агар падар ё модари онҳо шаҳрванди Русия бошад, метавонанд гражданин яъне шаҳрвандӣ гиранд. Саволҳо шуданд оиди доғи судӣ, яъне баъзе нафарон суд шуданд солҳои пеш. онҳо аз куҷо бояд фаҳманд ки доғи судӣ онҳо айни ҳол яъне судимиз ҳастанд ё нестанд. Саволҳо гуногун шуданд. барои ҳамин саволҳои шумо ман имрӯз ҳамин видеоро кардам. шумо видеоро ҳамавақт бинед, аз аввал то охир бинед. ғайр ин вақте ки шумо саволҳо метиҳед дар канали ман ҳамин Ширин Ибронова аъзо бошед, подписат кардагӣ бошед, марҳамат дароед калимаи видеоро зер кунед ва подряд гуфти русо қаторак видеои манро мебинед. ба ҳамаи анами саволҳои додаи шумо ман видео кардам. ҳамун видеоро бинед, дигар шарт нест савол додан. ва ман кӯшиш мекунам ки саволҳое ки метиҳед такроран ҷавоб надиҳам, чунки видео ҳастааст, метавонед дар видеоҳо даромада пурра ҳамонро гӯш кунед. ва ба шумо гуфтаниам ки оиди депортатсия савол додед. вақте шуморо депортатсия мекунанд, қарори суди Русия дар дасти шумо медиҳанд, худи ҳамон рӯз шумо муҳлати 10 рӯз ҳуқуқ доред ба судҳои болоӣ шикоят кунед. дарро ба ягон юрист ё адвокат дар ҳамун ҷои зисти ҳамун Россия муроҷиат кунед ва кӯшиш кунед ки ба суди болоӣ шикоят баред ва депортатсияро аннулировать кунед. имконият бошад аннулировать шавад, бо хубтар. агар нашавад, ба қувваи қонунӣ медарояд ва мушкилтар мешавад. ғайр ин гуфтаниам ки нафароне савол додед падар ё модар шаҳрванди Русия аст, аммо фарзанди ноболиғ дар Тоҷикистон аст. дар ин ҳолат метавонед дар Тоҷикистон фарзанди ҳамун ноболиғро, яъне ки ҳуҷҷатошро дар ҳамун сафорат консулсияи Россия супоред. яъне ки падар ё модар агар шаҳрванди Русия бошад, ҳуҷҷатҳои онро ҳатман якҷоя карда бо ҳуҷҷатҳои кӯдак месупоред. кӯдак имконият дорад дар ҳамун Тоҷикистон шаҳрвандии Русияро гирад, ҳатман мегирад, чунки падар ё модари ӯ шаҳрванди Русия аст. аммо нафари ба балоғат расидагӣ наметавонад ва бояд ки Русия омада ҳуҷҷатгузорӣ кунад. нафароне савол додед оиди доғи судӣ, яъне суд шудаед, мехоҳед ки ҳамонро аниқ фаҳмед ки доғи судӣ бардошта шудааст ё мондааст, яъне судим аст. оиди инам видео дорам, метавонед бинед, пурратар гуфтам. ҳаминро гуфтаниам ки доғи судиро вақте дар Тоҷикистон суд шуда бошед, аз МВД Тоҷикистон метавонед фаҳмида. информатсиони центр дорад, яъне ки маркази ахборотдиҳӣ. аз ҳамон ҷо шумо ариза пешниҳод кунед дар Тоҷикистон бошед, онҳо ба аризаи шумо ҷавоб медиҳанд ки шумо доғи судӣ доред ё не. агар дар роҳи дур бошед, аз Тоҷикистон дур бошед, дар ҳамин канали ман видео аз оиди МВД Тоҷикистон, сайти асосиша нишон додам, телефоноша нишон додам. ҳатман шумо бояд ба сайти асосӣ вай ба воситаи интернет мактуб равон кунед, сурати ҳамон паспорти худтонро равон кунед, яъне аз рӯи паспорти шумо бинанд, санҷанд шумо доғи судӣ дошта бошед ва шумо ҷавоб медиҳанд, надошта бошед ҳам ҷавоб медиҳанд. қонун дар бораи муроҷиати шаҳрвандон дар тамоми давлат аст, бояд вай риоя шавад. ба куҷое муроҷиат кардед, бояд ҳамон идора, мақомот, вазорат ҳатман ҷавоб ба шумо диҳад. саволҳои додашудаи шуморо ман ҷавоб додам. инчунин ба видеоҳои пештара назар кунед, подписат кардагӣ бошед, подписчики ман бошед, ҳатман видеои пештараро бинед, ба ҳамаи саволотон ҷавоб меёбед. ва нафароне ки хоҳед ки навигариҳо ба шумо сари вақт раванд, марҳамат обуна шавед, подписат кунед, навигариҳо автоматически ба шумо мераванд. ва метавонед ки видеоро то охир гӯш кунед, класс лайк гузоред. класс лайк ки мондед, бо шумо бар ин муҳтоҷоне ҳастанд ки савол медиҳанд, ҳамин ҳамватанони мо ҷавоб гирифта наметавонанд. ҳамин видео ба ҳамонҳо меравад ва ҳамонҳо дида истифода мебаранд. саломат бошед. саволҳои худро фақат дар поёни видео дар комментарияҳо нависед. вақте дар комментария савол нависед, ман ҳатман ҷавоб мегардонам ва тезтар ҷавоб мегардонам. дар амони худованд бошед.